ҳамоиши мазкур дар доираи татбиқи нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат ва таҳияи стратегияи миллии зеҳни сунъӣ доир гардид ки ин яке аз пешрафтатарин самтҳои технологияи нав мебошад. сарвари давлат аснои ироаи паёми солона ба мақоми олии қонунгузори кишвар ҳукумати мамлакатро вазифадор карданд ки ҷиҳати таҳия ва васъ истифода намудани технологияҳои муосир дар соҳаҳои мухталифи иқтисоди мамлакат стратегияи миллии зеҳни сунъиро қабул ва татбиқ намоянд. дар чорабинии роҳбарони вазорату идораҳо намояндагони бахши хусусӣ, шарикони рушд ва коршиносон иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинии мазкур вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон Шералӣ Кабир баромад намуда ин тадбирро дар рушди иқтисодиёти кишвар нек маънӣ дод кард. зикр гардид ки зеҳни сунъӣ ин бузургтарин система дар соҳаи иқтисодиёти ҷаҳон буда имрӯз рушду нумӯ карда истодааст. инчунин иштирокчиён оид ба тадбирҳои амалинамоии ин соҳа ҷиҳати пешбурди иқтисодиёти мамлакат ва тарзу корбарӣ дар раванди мазкур ибрози назар намуданд. лабораторияи зеҳни сунъӣ аввалин озмоишгоҳ дар Осиёи миёна мебошад ва коршиносон бо пиёда намудани тарҳи мазкур корро марҳила ба марҳила ба роҳ мондаанд. тазаккур бояд дод ки иҷрои ҳадафҳои стратегии давлат, хусусан расидан ба ҳадафи чоруми саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро бе истифодаи нерӯи зеҳнӣ ва зеҳни сунъӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст, зеро моҳияти асосӣ ва фаҳмиши зеҳни сунъӣ ин пеш аз ҳама интеллекти инсонро дар машинаҳо ҷойгир намудан аст ки он бояд ба фоида ва рушди инсон истифода бурда шавад. зеҳни сунъӣ як гӯям имконияти бузурги тиҷорати ба ҳисоб меравад ки мувофиқи пешгӯии худи як мутахассисони соҳа то соли 2030 бояд зеҳни сунъӣ ба иқтисоди ҷаҳонӣ $15.7 триллион ё ки бо нишондиҳандаҳои дигар $14.9 триллион як фоидаи чи тиҷорати оварданаш мумкин аст. барои ҳамин ҳам гӯям мешавад зеҳни сунъӣ аз ҳамин сабаб имконияти бузургу ва ин намуди чорабиниҳо ва як ҳамчун такон додани ҳамин соҳа амалӣ гардонда мешаванду ташкил карда мешаванд. вақте ки дар бораи зеҳни сунъӣ фикр мекунем, зеҳни сунъӣ худаш як намуди технология ҳастанд ки мисли майнаи сари инсон фикр мекунанду худ аз худ беҳтар мешаванд ва дар давоми ҳамин вақт бояд ки як ҳаёти инсонро осон кунанду як имконияти тиҷорати ба корхонаҳое ки зеҳни сунъиро истифода мебаранд равона карда шавад. намунаи гуногуни технологияи нав истифода бурда шудааст. ҳамчун мисол шуда метавонад як скоринги қарзӣ ба ғайр аз ин як барномае ташкил карда шудааст ки ё алгоритме ташкил карда шудааст ки дар асоси он гӯям рафъи мизоҷони ширкатҳои телекоммуникатсионӣ муайян карда мешавад ки ин як намуди истифодабарии як мисоли оддии зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки як имконияти хубе ба ташкилотҳои тиҷоратӣ дода истодааст. тазаккур дода шуд ки айни замон дар доираи тарҳи мазкур як қатор мафҳумҳо аз қабили сиёсати давлатӣ, фалсафа, бозор, технологияҳои молиявию бонкӣ ва дигар соҳаҳо ҷиҳати истифодаи васеъи технологияҳои иттилоотӣ амалӣ гардида корбарии электронӣ ба роҳ монда шудааст. баромадкунандагон ҳамчунин дар мавзӯъҳои пешбурди рақамикунонӣ дар иқтисод ва тиҷорат, нақши технологияҳои зеҳни сунъӣ дар рушди иқтисоди рақамӣ, ояндаи автоматикунонии тиҷорат, тамоюлоти технологияҳои молиявӣ ва рақамикунонӣ дар тоҷикистон мулоҳиза ва андешаҳои худро баён намуда иброз доштанд ки ҳадаф аз баргузории тадбири мазкур ин пеш аз ҳама ошноии иштирокчиён бо дидгоҳ ва ташаббусҳои шӯрои интеллектуалии сунъӣ аз ҷумла тағйироти охирин дар лоиҳаи стратегияи миллии тоҷикистон оид ба зеҳни сунъӣ мебошад. агар масалан аз нуқтаи назари молия гирем, агар яке аз проблемаҳои мушкил дар ҷомеаи мо ин он аст ки аксари мардум таърихи қарзӣ надоранд ва вақте ки онҳо ба бонкҳо мераванд барои дастрас кардани қарзҳо, онҳо рад мешаванд аз тарафи бонкҳо, барои он ки он мизоҷоне ки таърихи қарзӣ надоранд, онҳо бисёр ҳам хафнок ҳастанд барои бонкҳо. зеҳни сунъӣ бошад, он метавонад ба маълумотҳои алтернативӣ, яъне на танҳо таърихи қарзӣ, балки чӣ тавр шумо телефони мобилиро истифода мебаред, чӣ намуди таҳсил доред, чӣ намуди масалан шумо кору фаъолият доред, онро таҳлил карда ба шумо қарзҳоро пешниҳод менамояд. яъне ин тавр зеҳни сунъӣ инклюзивност гӯем агар, яъне бисёрии алимии қарзҳоро паҳн мекунаду ба ҷавонон имконият метиҳад ки онҳо ояндаи худро сохтатонанд. агар масъалаи тандурустӣ гӯем агар, яъне муайян кардани саратони бадан, яъне рак кожи, ин як разработкаи нав ҳаст ки бачаҳои ҷавони мо 16 сола ҷавонони академияи мо онҳо таҳия карда истоданд. яъне вай дар сатҳи таҳия аст. инчунин дар соҳаи телекоммуникатсия муайян намудани мизоҷоне ки аз ширкат мераванд, яъне ҳамин шумо кейсҳоро бинед агар дар он ҷо ҳам кейсҳои иқтисодӣ ҳастанд
ки мо онҳоро фурӯхта истодем ба ширкатҳо ва ҳам иҷтимоӣ ки мо онҳоро ройгон карда истодем. Анамин аст социальное предпринимательство, яъне фаъолияти иҷтимоӣ. Аз ҳама дастоварди мо бузурге ки мо ба даст овардем ин он аст ки он боварие ки мо ба ҷавонон дар академияи худ пешниҳод кардем, он боварӣ дар охир ба амал худашро натиҷаашро нишон дод. Яъне вақте мо ин марказро оғоз кардем, дар охир мо дидем ки анамун барномае ки мо кардем, яъне ҷавононро аввал меомӯзонем, баъд ҷавонон барномаи худро месозанд, он барномаҳо ба ширкатҳо пешниҳод мешавад, яъне монетизатсия мешавад ва дар охир ба кишварҳои дигар меравад. Ин модел худро нишон дод, ҳамчун кор карда истода ва акнун аз ҳама ҳадафи муҳим ин масштабирование, яъне паҳн кардан на танҳо дар сатҳи минтақа, балки дар сатҳи ҷаҳон. имрӯз масъалаи зеҳни сунъӣ аз сарҳадоти илмии тадқиқотӣ берун баромада аксари кишварҳои тараққикардаи ҷаҳонро фаро гирифтааст. ҳамзамон автоматикунонии истеҳсолот ва унсурҳои зеҳни сунъӣ дар корхонаҳои истеҳсолӣ маънои яке аз бартариҳои асосии иқтисодиро дорад ки дар кишварҳои рӯ ба тараққӣ қувваи кории арзонро аз байн мебарад. аз ин лиҳоз дар паёми навбатии сарвари давлат омадааст барои ташкили корхонаҳо бо технологияҳои муосир, паркҳои инноватсиониву технологӣ, марказҳои коркарди иттилоот ва ба ин васила таъсис додани ҷойҳои нави кор ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии дорои арзиши баланди иловашуда бояд тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шаванд. дар ҷанбаст изҳори итминон карда шуд ки аз ҷониби вазорату идораҳои дахлдор бахши мазкур дастгирӣ ёфта дар самти бартараф намудани монеаҳои пешгирикунандаи рушди соҳа дар ҷумҳурӣ чораҳои иловагӣ андешида мешаванд.